Мутахассиси табиӣ дармонӣ. Ин гуфт, ки ман ман мерам, тамошо мекунам, мебиём, ман пули шумо дар кор не, пул кор кардан мекунам, гуфта, ғуломи як кас шудан дар кор не, вале ки ино бояд одамо донад, ёд гирад. Акун як барои ҳамин шумо ҳама ба як хушхабар ҳамин, ки вақте ки ман Ҳамадон рафтам, ҷое ки Абуалӣ Сино гур кард, мақбараашон ҳастам, институти тибби олимо ҷамъ шуданд, научный совет. Ман 3 соат баромад кардам, гапҳомо задам, ё мана фаҳмидам. 21 китоби мана гирифта, ректораш гуфт, ки мо кумитаи омӯзиш ва таҳмилию таҳияи китоби докторро ташкил мекунем. 21 китоби мана то охири сола чоп мекунам. Ҳозир интернет ба ҳамту мезанед, форсиам мешавад, русиям мешавад, англисиам мешавад. Переводчику бисёр пул додан дар кор не. Ин хушхабараш ҳамин, ки китобҳо чоп шавад. Дига бо мугум бо якти дига Абуалими Сино пайдо шуда будааст. Обрӯи миллат баланд мешавад, обрӯи дига чи миллат мешавад. Масъалаи тренингҳо, тренинг, ман анҷа рафтам, аввал назди президент.